در یوتیوب میفرسته запись خود میاد записи دیسته. علیکم السلام اسفندیار، خوش آمدی برات. اسفندیار برادر خوش آمدی. بسم الله. در پوش آوزه هم اومده است دهمه حاجی بابا عبدالرحمن چی خیلی سازه شکرانه الحمدلله سازه با عبدالرحمن. سلام اکا همین خودت ایرانی بچه چی میشی؟ بچه سیخوجه پندوشگی چی با یعقوب جان؟ رجب با یعقوب جان بچه سیخوجه میشم برات. با آقای عبدالرحمن پاسپورتش کردیم برات. پاسپورتش کردیم انشالله پاسپورتش پگاه دیگه ممکن برویا پاسپورتش بگیریم موجه ایپای چیش میشیم ویزا پیزا همش تیار کنیم انشالله میگیریم میبریمش. نصیب انشالله میبریمش. نام بریم زنده باشیم حجش میبریم. گام نیست یا خوب جون گاب نیست. انشالله هم دکمنتاش بود شود تمام میگیریم میبریمش. شکرانه الله 100% ایوان دراگو زنده باشی شیر نر مسچاه از مسچاه کیه دیلوار سفر و جورمه مسچاه به حد بچه زوره دیلوار سفر و مسچاه در تیجه میگه چی کار میکنی؟ گاب نیست حاجی گاب نیست. زنده باشی الله از شما راضی باشه
брат, ҳамин мо бовар ки дар ҳамҷа даводаи бобои Абдурахмона дорем. Ки ҳамин бобои Абдурахмона бигирем, ҳаҷ барем. ҳозир ҳамин айпасҳоства гап задагиям, виза пиза ҳамаша ба кала гирифтагиям. Виза пиза ҳамаша бикунем, иншаалло ки дигар тамом мерем, ҳаҷ мебарем. гап нест хош дар ҳаққи дуогӯем. Раҳмат брат, раҳмат. салом алейкум ва салом. питса омадӣ хуҷанд биё масҷоман ҳоҷи Фурқат. Гам нестай брат, ҳоҷи Фурқат, иншаалло меем. алейкум ва салом. Умар Бобоев, алейкум ва салом. Сӯроб Қурбонов, Шерина, раҳмат Шерина, раҳмат. Ҷамшеҷон, алейкум ва салом. Шукрона алло, алҳамдулиллаҳ. Соз Комрон. Кадом Комрон? Зубайдулло Палвон. Зубайдулло Палвон акамай. Чива? Зубайдулло Палвон акамай. Бачаам акимай. ҳамсифо созан, ҳамсифо ҳамаш созан, 100%. Кито. Салом алейкум брат. Нарайно. Бачаҳои Вахиё. Ай Германия. Оҳо, ай Германия, Вахиё. Мега вай великий Вахиё земля. Пачи мега чӣ меган? Созӣ Шураҷон, худованд меҳрубон соз бошӣ. Гап нест Ҷамшедҷон, алҳамдулиллаҳ соз ҳама тир 100%. Зинда бошӣ Шураҷон, беҳад кори савоб мекунӣ. О иншаалло бобои Абдурахмона бовар ки ҳам даводаваш сахти яй ки бова ки чӣ хеле иҷозатгирӣ бовай касала якя бало кунем агам да Каляскай, да Арубай, Пишторай бигирем баремш ки намешава. Иншаалло мебаремш бобои Абдурахмона. оли пеша ай бурдан я навори чот ки мекунем ки намо уже сафар кардесем бихаи бобои Абдурахмон барои бурданаш мебаремш. Дига ака Аллоҳ насиб коша бобои Абдурахмона мебарем, ҳаҷ зиёратш мебарем. оли як айпасос я духтарак ҳамаша ба кала гирифтагиай. Дакмин пакминча ба кала гирифтагиай. Визаша ҳамаша ба кала гирифтагиай. Мега мерам ҳамаша мекунам, ҳама документоша тахт мекунам, тамом ништи як ба барем мега мебинем да иншаалло. Ба кая мерем. Ҳамин виза пизаша куна тамом уже иншаалло раҳкӣ мешем. Салом алейкум. Акараҳи Ивана я сиёмка тамошо кунем. чие охира Ивана гӯяк бобои Абдурахмон бугӯ. Бобои Абдурахмона брат да ҳамин симои аср бидро ҳамаш ҳаст як қисми дираби тарзи зиндагиш аввал то охир ҳаст як чӣ хел меравад, чӣ хел торат мекунад. бовар кунед бобои Абдурахмон ба кулли чашмош ҳамин хел полни кура намебина, вообще намебина. барои ҳамин гап гап нест. Саломат бошӣ, раҳмат. ман мухлиси туам ҳоҷи Фурқат, ҳамон мусафеди дастгир кун, иншаалло баракат меёбӣ. барои ҳавая братим ҷамоа омаде дар ҳамин душанбе бовар ки мерем таҳ меем боло зихая ки бо чӣ хеле магарам дикас бирем ки бо чӣ хеле бобои Абдурахмона исуса барем биёрем. аммо даводаи ҳамин бобои Абдурахмон даён бовар ки. Салом алейкум брат. как ты, как твой дела брат? Всё нормально брат. Шӯҳрат биё дорем ёрдам кунем. Шӯҳрат биё хак гап нестай брат. дар ин дунё хайма кори чашмош соз нашуд. Чашмош лицензия чашмош соз мешавад. давлени чашмош паст шавад иншаалло соз мешавад. брат номераи бобои Қан дар кори аз Масчоҳ. бобои Қан дар ҳамон каналаш бидро 901 34 71 05 ба фикрам 901 34 01 75. салом. ман ҳозир бовар ки қай бобои Қан нестам. салом машааллоҳ. гап нест Шери Нуробод брат. гап нест. зинда бошӣ Ёқубҷон, зинда бошӣ брат. Ти настоящий мусулманин брат. Ти настоящий таҷик брат. алҳамдулиллаҳ тебе люблю брат.
гап нест. Расулҷон, Аллоҳ аз шумо розӣ бошад. Салом алейкум, сози хуби ҳамсоя. Алҳамдулиллоҳ 100%. Шорух пиров, Шорухҷон 100% худат сози тенҷӣ. Мара намебари ҳаҷ. Гулноҳ Ҳамидова мебармад. Гулноза Ҳамидова. Гулноза Ҳамидова. Нисо Ҳамидова. Нисо Шоева. Салом алейкум бародар. Аҳли ислом беҳтарин савоб мешавад. Парвардигори шуморо умри дароз пурбаракат насиб. Рӯзи па ана меъни хеле комментариҳои зур бинависед, одам мотиватсия мегирад иншааллоҳ. мега чӣ механадӣ? Тира мебинӣ механад, ҳама ҷо ҳастӣ. Баша мебарамаш. Яй хидмай охӣ. Салом алейкум ака. Раҳмати сиёҳуш кун дар канал илтимос. Кия? Салом алейкум ака. Раҳинава я сиёмка. Раҳинава сиёмка дорум брат. Раҳинава беҳа сиёмкаи зур дорум. Ҳамин дараи муҷаххар буромадаги болои муҷаххарфа кардагиам ҳамара вая монтаж кардам дар кори иншааллоҳ. Ҳамин шаба монтажш кунам мепартомуш то севака ҳамихе успед кардем монтаж кардем. Ушша дига натунистем. Раҳинава беҳа зур вай. Туннело ҳамихе раҳо беҳа раҳои паҳми зур шудагиай. Чӣ? Раҷабов Ёқубҷон. Раҳинава сиёмка кардагием брат. Бовар кун Раҳинава зурай. Иншааллоҳ пага мепартомуш. Раҳинава мепартом. Зинда бошӣ брат. Барори кор омадӣ биём аз чоҳ. Як пиёла чой. Гап нестай брат. Шер нарим аз чоҳ. Гап нест. Зинда бошӣ брат. Я сам с Дагестана. Ну я не поняла по-таҷикски. Ну ты очень воспитанный человек. Спасибо большое твоему маму и папу. Ты достойный сын своего народа. Спасибо большое тебе и твоим родителям. Тебе Расул, спасибо брат. Вам тоже. Чига пайҷа Маҷидо. Иҷа гапи чап бисёрай. Ҳамун сиёмкаи қатита кардем ку Маҷидо. Авая меган ки авая меган Раҳинава парто. Зинда бошӣ. Гап надорам ака. Гап нест. Шуморам зинда бошӣ. Иншааллоҳ Аллоҳ гап нест брат. Гап нест. Рост мегӯй. Ба Худо қасам ҳамин хидами ачи вай мебарам брат. Ҳамин як кори хайр мекунӣ дига ҳамин корро ҳама барор мегирад. Барои ҳамин чанд қай метунӣ фақат кори хайр кунӣ. Иншааллоҳ. Аллоҳ бародар рафта ҳаҷ барои Абдураҳмон чӣ шуд? Ҳозир ҳамун магамед барои бобои Абдураҳмон гап задестем. Бобои Абдураҳмон яъне Иван. Бобои Абдураҳмона бародар ҳамаи паспортиш кардем. Паспорти хориҷиш кардам. Сурат пурат ҳамара гирифтем. Балинсаш овардем. Айназначение гузарондем. Ана шерои нар баня маняш ҳамаша кардем. Хуна пуна ҳамара 100% ништия кардагием. Шароитош 100% тенҷай. Эзам пезам кумаша хай мехарем 100%. Ҳозир даводави ҳаҷа дорум брат. Ҳамин шанбе омадагием. Даводави ҳаҷа ко кардестем. Мақсад чӣ хеле бо канал ёфтан дар кор барои ҳаҷа бурдан иншааллоҳ ба он расули Аллоҳ як бало карда бобои Абдураҳмона мегирем мебарем. Мне Шухрат завод брат. Ака жда дорем. Раҳа сиёмка кун. Бародар раҳа сиёмкаша дорум. Сиёмка тиёр ҳамин ҳастай. Дар компютер пахтаги тиёрай. ҳамин ҳозир барам монтажш мекунам иншааллоҳ пагаҳ мепартомаш авая. ҳам чанд қай боша просто ман то чия гуфтам. То ну мости калони бусин района то ҳамҷа рафтем сиёмка кунем ки мошин клечи. А мошин клечи дига даши сиёмка кардан наши. То хелера сиёмка кардагием. Як барам бола чӣ? Як ключ бугу.
خیلی سلام برادر. رفتنی حج برای بابا عبدالرحمن چی شد؟ برات как зовут тебе? Как ждать داریم راه съемка кунака ҷон. Гап нест кати ки мерава. Хати худам. Брат хати худам мерава бобои Абдурахмон. Мести педим с бобои Абдурахмоном. Салом алейкум. О, фай. Форс зинда боши. Форс комментарий зур менависи шерина. Гап нест. پادر چی ننویس دل بیوبی چیت پاد حیوان پادمی احمق کنده. سلام علیکم. چی با کم میدروی افیر ما کرد که افیر میکنم برات. ما روستیگا به افیر نمیکنم موقع. بابی قنده خبر میگیری چینش صدای میگن راستی با شهرام کامالو خیلی بابای خان نیستم. دو سه ماشین نیستم خاطی بابای خان دلشی نخواهد کاروچی و خیلی ازی چینش صدای بابا شیعه نیستی برات تازیک یک روز то, что у нас есть такой же брат. Гап нест, Расулҷон зинда боши. Хай, короче, иним хели гап ча бародаро. Кадоме чи саволи дуст шуша марҳамат. Картамонда рӯйкун ягон чи барои дар дукун. Магомед Билоло карта брат карташ хуй кардагим. Оли картара маҳкам кардагим. Қан шохи ҷиҳон ҷино чанд чи? Қан шоҳи ҷиноҳай шайтонай чихе ҷин мезана. Мега қан шоҳи ҷиноҳай чихе қанда ҷин мезана. Сози дига ака чӣ гапу хабар? Шаҳром Камолов الحمدلله شهرام جان همه ساز همه تین 100%. چی؟ ریزی بالا علیکم بر سلام زنده باشی برات عبدالشانان سلام ای کراسنایارسک برات ای کراسنایارسک زنده باشی برات ای کراسنایارسک ای کجاش برات عبدالرحمن چی حال داره بابای عبدالرحمن برادر 100% این میجا دواداب حد شد داریم این دوشنبه دا اومدگیم پاسپورت همه کردگیم نیشتیک даводави ҳадча дорем виза пизаша туғурӣ кунем 100% кунем бинем айги ҷой туғурӣ мегира через узбекистон мерем через тоҷикистон қиматранга хая кид намедонам бародаро дастгирӣ кардесан агар дар канса дастгирӣ кунанд иншаалло ҳамиҷа мерем ки не ки нашава ташкент акай шӯрат ма бачаи азами устои мошин пеши заправка аллоҳ боата раҳмату мағфират кунад шоистаи ҷаннатиш кунад шерина зинда бошӣ برای بابای عبدالرحمن خدمت کردیم گپ نیست زنده باشی برات کدومه که چی خدمت کرد همه تعالی نگهبان باشه اجداد که در پیش خونه خدا انشاءالله دل دست بالا میبرداریم در حق تو دعا میکنیم الله آمین انا می گپت معقول شید فارس انا می گپی زور زدی عبدالرحمن ده یک کامپی دیگر بیاوش ёфтумш бои Абдурахмона 4 та занш ёфтум ё шибадан намешад ё шибадан охи занш ёфтум шурат панод ба алло ба пешерина гап нест бародар гап не о зинда бошед бозори крастец намедонам уҷора брат ҳар куҷое ки боши алло нигаҳбон боша барори корот бита шӯҳрат таксира диди гӯй ки магомед шит гап неста мегумаш магомед акай раҳим ина магомед саломот мега акай раҳим магомед саломот мега акай раҳим мумкин ҳам ҷоле бидроя зато мештар каждого мусулманина иншаалло бовар кунед бародар агар ми ҳаҷай ку хита бикшӣ калата бигирӣ рафтану ке ки ҳами аллоҳ розӣ шава
аллоҳ ки розӣ шид ҳами хида данги ҳами чӣ мепарим ира ман чанд бор рафтагим намедонам хидам чӣ хел рафтагиам бурдагиман тез биё хона дар хонаям ку ту биё брат брат асли посту надо я готова брат Абдурахмону салом передай брат гап нест дяде Абдурахмону привет передам от имени Расул привет передам. Дяде Абдурахмону скоро мы вместе с дядей Абдурахмону хадж поедем. Хадж умра. Чашмош шуд баба Абдурахмона. Чашмош чӣ бигум брат? Ҳами давлени чашмош баба Абдурахмона овардам барои ҳамаам дихтирои тоисон чӣ враҷо каломат овардам шон. ҳама аждан гуфтанд ки иш гуфт намешава иш даруш гуфт як дихтири бо войма кардан ҳами чордума яки ҷоя ҳамиҷара овардем ҳами дамир нагла даруш гашт гуфт ки чишмоти дига соз мешава бовар ки бобои Абдурахмон аст зиёми хеле поли пажмурда шид хидам гирия кардам зиқ шидам алан ка гуфтам бача дихтир ти нахӯй хеле бигӯ бояд ти дар пеши ман мегуфти хай качи вия видео кардем ки занг задан гуфтам биги биёраш бурдемш бобои Абдурахмона чишмоша буровардан фаҳмиди бародар чишмоша буровардан хеле доруеш кардан анализш гирифтан анализ ҳамаша гирифтан бурдан дар аппаратур санҷидан гуфтан бобои Абдурахмон соза ай сабабе ки ҳами давлени чишм ай ҳама баландаш 20 буда ай бобои Абдурахмон 40 ана гуфтан ҳами дорувора бигире дорувои қиматан ҳами дорува бичкуненаш ана бобои Абдурахмон ҳози чишмош вообще сиёҳ буд ҳози мега ки кам уже ба филм додестаеш чизе ҳами хеле додестаеш худаш чувства накардестай ана ҳамози давлен ҳам чишмош ки 20 шава автоматики чишмои бобои Абдурахмон сафед мешава дига сафед мебина багу биё оператсияш кунем 100% мебина аки ҳамаи и чиз ай ҷониби Аллоҳ ай бародаро ҳамин ними пеши 100 миллион мерахта дуо мехунӣ пеши 1 миллион ҳами я одами гуфти чи прастои мера дуо мехуна соз мешава эътиқод мекунӣ барое ки ҳами парвардигорим ҳами Аллоҳи бузург ҳами рӯзу меъодш овардаги ҳами касала ҳами рӯзу меъодш ки омад иншалло шифо меёбӣ хай мо орзу дорем ки бобои Абдурахмона бигирем ҳаҷ барем дар ҳаҷ яке парвардигори соз шая Аллоҳи бузург аками орзу дорем хай ки айдистам чӣ коре буд омад кардам то ҳозира ба худам дихтиро чӣ дихтир яй мегам фалон ҷай ҳай мекунам мерам мепарсамаш нишон метам анализоша нишон метам мега ки ҳам дорувора ҳам давлениш бифура мебинам ай сабаби давлениш фишори давлениш баланда барои тана мебинам шӯҳрат история худта нақл кун соза куҷои истиқомат кунам Магомед Билолов история хидмат нақл кунам оли история хидмат видео мекунам брат ба биши нақл худат тамошо кун ба биши гирия кун майли брат история хидмат оли беҳад история зур дорам ман акаҷон ти сами лучший человек гап не зинда бошӣ брат зинда бошӣ раҳмат машааллоҳ машааллоҳ Расулҷон зинда бошӣ гап нест спасибо Расулҷон ку бо кичи нестай магарам барашки соз ба ака раҳима мега магарам ачки соз кунам ака раҳим такси беҳад ака раҳим инсони зура ака раҳим чия ҳами саҳаро мерава ус баъдо ҳаме мегарда меоя беҳад ҳами тои кориш зура шӯҳрат хай фаҳмо Магомед Билолов чӣ мехоҳӣ чӣ мақсад дорӣ чӣ ния дорӣ буро гап зан бародар буро гап зан аз барои Аллоҳ гап зан ягон кинаву кудура дошт чӣ сара забугу шӯҳрат раҳимӣ Магомед Билолов кия раҳим ғармира мега от души брат гап нест Расулҷон гап нест шукронаи Аятулло азизо алҳамдулилло 100% худ сози тенҷи саломатиё соза брат алҳамдулилло ҳама соз ҳама тенҷ ништи як инмиҷа гапи чап дар бораи бобои Абдурахмон рафтеста бо бародарони бобои Абдурахмона пурсидестам хеле
Я очень сильно уважаю таджикских народ. Таджикских народ. Спасибо, брат. Спасибо, Расул. Салом, акай Шура, шумо айгиҷои Таҷикистон мешавед, акаҷони ма. Ма бародар айноҳияи Нуробод аз райони Кӯҳнаам. Райони Кӯҳна, ноҳияи Нуробод, Камсамолобод мегуфтанд, анамуҷоям. Салом алейкум раҳматуллоҳ. Баха. Алейкум басалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Акаҷон, биё ҳамаи интернет мактаб дар як оши наҳор кунем. Мактаб буд. Гап нест, Расул, ти наш брат. Расул, ти наш брат. Салом алейкум Шураҷон. Шумо дар роҳи сафед. Худованд ҳаштона қабул куна. Дар ҳаққи морам дуогӯ бошед. Иншааллоҳ ба он Расули Аллоҳ дар ҳаққи ҳама дуо мекунем, дар ҳаққи ҳама видео мекунем, навор мекунем, бо барои шумо гуфти чӣ мепартоем ки бо шумо бубинем ки мақсад чӣ хизмате карде, чӣ тариқи гуфти, чӣ лайкай, тариқи комментай, молияй, пулияй, суханияй, дуоай чӣ кори карде, дар ҳаққи ҳама дуо мекунем бародаро. Иншааллоҳ, иншааллоҳ. Фирӯз Устоев. Алейкум барсалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Фирӯзҷон, алейкум барсалом. Салом алейкум Шураҷон, шумо дар роҳи хайр. Алейкум барсалом Фирӯзҷон. Бародар хонаи акай Абдураҳмон тенҷ кардӣ. Неки хонаша дар пеши зафархай Сӯроб. Баъд гуфтӣ қатишон ҳамон чапан кардӣ. Ай ва не брат, бензинаш Газпром ҳамуги бензин ҳама менависанд ки ҳама мегӯянд ҳамуҷа вай чанд кас ҳама хеле ноид кард ки бензинаши хеле ба худо ки бародар ин ҳама мошин чияй мерседес бара бусай ай ҳавай мерезам ки мотори бача мотор ҳар намуд бензин дар вай намешам мерезам 100% ништи ягай мекаша. Ай би бензин нестай бародар, бензин Газпромай. Я видео барои мактаб интернат кунака, барои мактаб интернат кардани видео мумкин нестай барои мактаб интернат. Барои ки ваяй таҳти назоратай вай интерната нигоҳ бини сахтиш мекунанд. Барои ҳама ҳозир мумкин нестай. Хай иншоалло я навори зур мекунем дар ин район ҳама ҷош ҳама хеле я навор мекунем барои архив мекунем мепартем. И тоҷик ай Нурободай и Билол. Хуб ҷон. Хай бародар хонаи акай Абдураҳмон тен кард. Баъд чия? Баъди лохпартои мо я мошина ҳамунҷа парид бирафт. Я мошини дигар парид бирафт ҳамусо. Ака ҳамун биби қанда ёд кан ҷино ратишка дестиян. Бародаро, мара ҳамин район як одами қадрдон, як қорибачай беҳад инсони зурай. Агар ки кадомет ки бишносенаш ҳама мара хай насиҳатам кам бисёр даво мегуфтанд. Гуфтан барои бобои қанда бугӯ ки як тобаи насҳо кунава ҳамин корош даст бикаша. Хай намедонам охак, ман намедонам чӣ бигӯм. Ман хай бобои қанд бовар ки ду мошид нестам, бас кардагиам. Ман волейбол кардагиам қатъи шумо дар мактаби райони Нав. Мумкин брат, мумкин меша. Раҳмат, худованд нигаҳбонат бошад. Акай Шура, мо бачаҳои Нурободем. Зинда бошед шерои нари Нуробод. Ҳар куҷое ки боши Алло нигаҳбонту бошад. Имина ҷамъияти Нуробод. Бародаро иними мана нигоҳ ҳамун навори ё чорумай ё сеюмай ба фикрам чорумай. Ҳамин ҷамъияти Нуробод кадомет ки ай Нурободе ҳамуҷа бидроед дар ҳамун ҷамъияти Нуробод обуна шед. Обуна шед мақсад дар ҳамин ҳолатҳои ягон марг мурдае ки чизе ки боша ҳамуҷа якҷоя дастаҷамъона якдигари қатъи ёрдам кунем беҳад хуб мешавад. Ҷамъияти Нуробод ҳамуҷа номерош ҳам мондагиам. Оли бо дар наворо иншааллоҳ гап мезанам навор чи да ҳамун номерои ҳам ҷамъияти Нуробод ҳам мемонам. Сози брат, алҳамдулиллоҳ соз 100%.
дар 16-солиши Нуробод нарафтем. Имсол рафтем, як бор зафарофа кардем, мотор зад. Устохо гуфтанд ки айби бензин бидаҳ. Не бародар, шерина гапа надорум. Раҳмат, гап нест. Акай Шӯраҷон, чӣ хизмат кунам? Бародар, хизмат оли ҳичи хизмат дар кор неста. Ҳами хидам даводав дорум ҳамаша. Вай ҳами бобои Абдурахмон ай мақсад ҳозир ҳами проблема ай ҳама важни ҳамиай бакала гирифтагиай духтарак ай посолства бакала гирифтагиай ҳами визаша мекунем иншаалло пагаҳ хали наметавонам оли ку занг занем пагаҳ биша ҳами бояд хунаи бобои Абдурахмон бирем. Меравам мебинам виза пиза ҳамара мегирем, яксола визара мезанем. Ана баҷура айпаи шу рафтан мешавад, айпаи сафар. Зинда бошӣ, ба пеш, гап нест. Ҳастем Шӯрат, гап нест. Раҳмат, на райони Тутхор. Шербачаҳои Тутхор, зинда бошед. Иҷа соф бачаҳои Нуробод. Иҷа конечно Нуробод ба киҷо боша, иҷа ҳама ҷо ҳастае. Бо имина бачаҳои Нуробод бисёрай. Салому алайкум Шӯрат, бачаи Давлатбек Қандиловӣ, Зиёратшоҳ Қодиров. Акаҷон, футболбозӣ беҳтарин будӣ дар Нуробод, райони кӯҳна. Гап нест, зинда бошӣ шерина. Ман ватани Нурободам, Нуробод меравам то ахир. Душанбе зиндагӣ дорем 25 сол. Гап нест, Магомед. Ин Магомед дар Душанбе зиндагӣ ай Нуробод 25 сол шид. дар Душанбе зиндагӣ дорам. Не ки меҳр муҳаббат ишқш дар Нуробод ай. Ани хамихели ай кай мебиёӣ яка? Қурбон. Қурбони кунҷа қурбон бошӣ ҳамара ҳой бугу кору дорум атра. Акай Шӯрат ма ай Гонконг салом. Шербачаҳои Гонконг зинда боше. Гонконг кӯчаи Балинса. Иншаалло Мадами Билолов. Иншаалло гап нест. Гап нест. Ҳаматон эфир бидро. Фаррухи Нурзод оли занг надаям. Магомед Билолов. Хайна бародаро кадуме Қурбон. Ами паспорти бобои Абдурахмон баромадагӣ ай, фаҳмидӣ баромадагӣ ай. Гази чида сериякопия сурат мегири дар WhatsApp бинавис. Роид мекунем ҳамон паспортша срочно амна роид кӯ. Ай қишлоқи дигаи ягон кас мешиносӣ? Ай қишлоқи дегаи конечно мешиносам. Чӣ хел намешиносам брат? Бинам ҳамаша мешиносам. Шӯрат яша дағарм дар масҷид хоб рафтем. Ҳастеку о масҷид ма камар додем кия номераи акай Сотира, маълими Сотира шерина Нуробод ба пеш. Гап нест, зинда бошӣ. Вай ай бизнес бензин нестай. Ватана 16 нафар ва гирифте болои мотор ай иҷа мега вай мақсад дидини бародар гуфтагия ки ун мотори ту сабаб шидагия задагия ки мақсад дамо ватанат бести я ватанта изуша хабар бигирӣ. Қурбон Маҷидов Дангара ай кай мерай хонаҳоро хабаргирӣ. Қурбон Маҷидов хонаҳоша қанта заннака неки савоби амӯ сафеда гирифтӣ. Иншаалло ба амри Расули Алло дар ҳаққи бобои Абдурахмон то вақте ҳастем хизмат мекунем. Аз он ҷумла ҳамсояҳош бисёр хизмат мекунанд. Ҳамсоя хизмат мекунанд. Имина акай Абдурахмон хизмат мекунад. Акай Турсун, бачаҳои акай Додарҷон, ҳадда ҳамсояҳош хай вунома ҳамсояҳоша намедонам ҳавоё бисёри бад хизмат мекунанд барои бобои Абдурахмон. Бовар ки бобои Абдурахмон ина мо дар обед як коса овқот бихӯрем. Акай Шӯрат беҳтарин инсони хушбахол акай Шӯрат. Гонконг тенҷа гап нест, зинда бошӣ Шӯрат. Зала обод кунӣ. Зал Нусрата. Хати Нусрат. Ман ай Нуробод ҷура даштем дар вали Зӯроб Содиқ мешиносӣ?
Сухроб, конечно, брадар. О, Фарух, чокай Фарух. Фарух да WhatsApp занг назан, шерина да WhatsApp занг мезан, инҷа эфир даём. Сухроб. Сухроба мешносум, чӣ хела мешносум? Тирсин мой друг. О, бародари митирсин барои бобои Абдурахмон беҳад хизматҳои зур мекунад. Мера нохуноша мегира, сарша мешува, карочи ҳамаро таб тоза мекуна. Беҳад тирсин бачаҳои ка дарҷон бачаҳои зури зуранд. Хизмат мекунанд. Хайр эфир даем Фаруқҷон. Чокай Фаруқ, сози тени саломатӣ созай ҳоҷи зури. Гап нест шерои нар, гап нест. Аллоҳ ҳаматан нигаҳбон боша. Шерои нар ба дастгирии шумо иншааллоҳ ба он расули Аллоҳ бобои Абдурахмонам мегирем, ҳаҷ мебарем бародар, ҳаҷ. Ҳаҷ бояд мақсад чӣ хел бурдан дар кор бо Абдурахмона? Ай ҳамин ҷо як каляскаи гуфти чӣ? Каляскаи фасонш гирифтан дар кор, уҷа 24 соат уҷа бародар хе просто так хидат мера гуфти чӣ афгор мешад. 24 соат қай бобои Абдурахмон ҳам хе бурдаву овардаву намозу хаяки хизмат мекунем иншааллоҳ. Мерем буд мекунем меорем дар хонакаш мемонем, хидакаш ба ҳамун қадди девор мерава, ба қадди син қапида мерава, хай баня ҳамон памом ҳамаша 100% ки шароитшро тенҷ кардем. Иншааллоҳ ба он расул я видеочаи дига мекунем, ягон мошин кимра мебарем, дар хунаш метапем, бо асладкаша дар мардум хайр мекунем. Айшоти бобои Абдурахмон иншааллоҳ. Ака чо карди акаҷон? Шукрона алло соз мешав Фаруқҷон. Турсун пеши баъз боша. Бале тирсин бачака дударҷон. Ака тирсин номи ҳамин тирсинам Абдурахмон ай. Ака Абдурахмон ба пакличка тамбалам дар бобои Абдурахмон хизмат кардестай. Бигем повра беҳад авқотои фасон мегира, саҳар абед мегира мебараш. Ака шурат ай хади ганкон кира мешноси ку бугу. Ай хади ганкон ай майда то калон ҳамаша мешносам брат. Хоб пеши база. Шурат картаи хутам монда роӣ кун. Ман илтимос 937 66 17 66 937 66 17 66 номерои картаи хидмат. Ҳамира мондаивна дар бобои Абдурахмон 18000 сомону 300 чанд сум ҷамъши бо кам ҳар рӯзе мешавад 40 сум 20 сум 30 сум як хиёдан хай чӣ хела 5 сум 3 сум ҳамин ай мурча мадад партофтестан хай ҳамун дар ҳаққи худаш хизмат кардесем иншааллоҳ. Амин. Раҳмат шӯҳрат кам табзан ну зур гап нест. Ёқубҷон гап нест. Аллоҳ нигаҳбонат боша бародар. Аллоҳ ҳаматан нигаҳбон бошад. Акай Фаруқ чокай чӣ гапи чап доштӣ? Да ҳамин чиём вай даём. Садбар даём, садбар да ҳамун кия нигаҳ доштам. Ҳамун духтарак барои бобои Абдурахмон гуфт занг мезанам. Ҳамун посолства ҳавая нигаҳ дорам гуфтам ку чикор кардам мерафтам қатшига мезадам маслиҳат мекунем кай мерафта шура ягон хизмат кунем. Не брат, оли вай накуне, оли инша бароям ҳаҷравишай ку агар ки нараса хаям муроҷиат мекунем, хай кӯшиш мекунем ки ҳастан бародаро занг задаги бидан номерош сахранита хай дар ҳаминҷа мумкин бошанд, мумкин набошанд. Че ай тикток бисёр дурмадагиай 2.5 миллион одам дар тикток дидагиай бародаро 2.5 миллион одам ба бобои Абдурахмона ай тикток бисёр ба занг задагиянд. Мана занг задан ки мо ҳача ба кала мегирем мақсад. Ман гуфтам ки мақсад ман тоқа вай худаш тоқа нестай мақсад. Ё ман меравам дикказ рафтан дар кор барои мақсад чӣ хеле исуси ёрдам кардан. Гуфтам мо ҳамеша номероро сахранит кардагиём. Агар ҳаминҷа бошанд ё набошанд алора занг мезанем. Агар ки чӣ хеле одам яке навора мебина мега дар уже дилаш вай меша ус мегарда фуромӯш мекуна уз яке замонаам хеле шидагиай. Хай иншааллоҳ зангшо мезанем ай пеши як бор мезгарем. Нараса ман дабуд мекунем. Гап нест брат, гап нест. Да ҳамин подписатсия куне брат. Вая биҷиқе ҳамун колокольчика биҷиқ чӣ проблема киша иншааллоҳ дар ҳаминҷа ё дар релес ё дар шорс ё видео кардан мепартоем. Манам дар садбаргам. Хай дар садбар бошӣ брат. Вая ҳозир ман ҳамина эфира мекишам брат. мера дар ҷои садбарги ба ҳамун ходо ки эма бира миём ба ҳамунҷара. Иншааллоҳ ёрдам мекунем. Як сухан кун. Гап нестай брат, гап нест. Бобои Абдурахмон кай мебари акаҷон. Ман хунам гап задагиём қатӣ.
ман намедонам бародар ҳамиҷа кадми мара бисёр дамо занг задан ки ҳадша ба кала мегирем мебарем. барои ҳамин ина паспортш биромад брат, визора мекунанд, визамо мекунанд, виза яксола мегиранд мекунанд. хайна кадмет ки чӣ бошӣ хайам бародарон номерошна гирифтагӣ бидам. номерои ман ҳамиҷа ҳастаед ҳамуҷа мондагиам 937 66 17 66 ватсап да занг бизане кадме барои ҳаҷравӣ бародар ҳозир проблемае мо ҳамин ҳаҷравӣ бобои абдурахмонае ки мақсад ҳозир занг задам гуфтанд ки дар 9000 сомон я хелеш гуфт я хелеш 10000 сомон гуфт. мақсадан бародарои медунем бо хай гуфтем ширкатона реклама мекунем ягон идисо арзун кунем хай гуфта гап неста мебинем ту корота бубин барои ҳам мегӯм ки на паспорт чам буромад визашаки бикунем мақсад гап мезанем ки на ҳамаи корои мо бучид иншаалло сафар дорем мерем. бародаро кадме ку заррае иншаалло хизмат мекуна аҷрша аллоҳ метаҳад. ман иншаалло ҳечи кам нестам шукронаи аллоҳ ҳамаи чӣ дорам ҳама 100%. просто ҳамин кори бобои абдурахмон ку як сабаб шуд ба худо қасам ҳамин ҳамсояҳо 100 метр рӯст наку ҳамин навора кардем буровардем як хелеш мега ки мо хиёл ки бобои абдурахмон айдино гузаштаги ба номи аллоҳ ҳеч кас намедонисташ хабар надошт бечора дар ҳамон хунаракаш. хоб бобои абдурахмон бародаро як гап ту бигӯм оли баъд да ҳаҷ гап мезанем як хобо мебина ки хая гуфтан дар кор неста и кора беҳад бобои абдурахмон инсони зурае. ҳамин қашам мегӯм ту ки бобои абдурахмон инсони зурае кадме да бобои абдурахмон хизмат мекуна иншаалло аҷрша аллоҳ метаҳад. аёту набурорӣ кай мебарӣ акаҷон ини паспорту шида иншаалло мегирем мебарамаш. хай бира фаруҷон гап неста бира пага во мехӯрем шерина пага мебинемад. салому алейкум созу хуби ҳоҷӣ. алейкум ассалом. алҳамдулиллаҳ созу машааллоҳ. фахриддин блогер аму гапой дар ҳаққи ту зад росте аму гапот брат умедҷон нархи гап назан гуфтестем роӣ кардем неки бо барои худам ёрдам мекунем хизмати ту карда ягон бачаи браҷон гӯш кунед шерина ман алҳамдулилло ягон чи кам нестам шукронаи аллоҳ. ман камкам инҷа гуфти чи мошин савдо мекунам як чиремчирес хурӯзима меом ҳама тенҷа зиндагим 100%. просто бароям бобои абдурахмон кадме метуне хизмат кунед. акай шӯҳрат беҳтарин инсони гап нест аллоҳ нигаҳбон боша аллоҳ мора наки кем шӯҳратҷон даҳан робот бигад ягон ғамбағал боша хизмат кунем. оли бародаро як даҳами деҳаи лангар 4 нафара да як оила ҳамашон каҷалаҳанд як хеша гуфтанд ки ҳамин 30 солаҳаи чумин миқаакиянд ба худо ҳамин хел нақл кан кришча ҳамин хел уже ваям парид бояд ҳавора навор кунам барои кози даҳами чи хела бобои абдурахмони хели вая даводаво исусунем наметунем карда иншааллоҳ ки мерем навор мекунем бисёрай бо да чанд ҷой хеле чизо бисёрай барои кор шӯра нуробод ба пеш як блогери дорем гап неста зинда боши шери нар кай мере маям қатидрам бародаро кадмет ки ҳамин ҳаҷи умра раҳкиен кадмет ки раҳкиен ман ҳама документора буд мекунам агар бисёрӣ кишем бо мақсад яде касад мега ки бепул мебарам мақсад мега 10 нафара ки 10 нафар қатид рафт як нафар бепул. хайр агар чанд касе кишем инамиҷа ман номероам мемунам чанд нафаре кишем биёне аз ҷояшем як числара муайян мекунем мезанем мерем ҳама каса бо қатӣ бобои абдурахмон ҳама як ҷоя мерем конкретна гуфти чи ҳаҷ мекунем иншаалло бо мезанем мем и динё ғаниматае амр ғаниматае 2 нафар астае 2 нафар мега будай бо кадме мерафтае қатӣ мерафтае 2 нафари дига ина будай хая ҳастем 10-15 кас шидагим агар вай кунам раҳими таксиам раҳкияй ҳади ганкон гурчилакаша гап не зинда боши акай муҳаммад рофе ба пеш гап нест фахриддин блогера айноми фарухи нурзод салом бигӯ фарухи нурзод фаруҷон фарух шери нар иҷа ҳақи гап назан ҳама 100% ҳарча гапо ҳар каса ва аҳамият нате камтар овоз безебака овоз безебай
овоз безебай намедонам овоз ништия гайку брат чӣ бо овоз безеб боша овозсоза шерӯйнар овоз мега эфир паҳпаҳ дора не соза шерина наме мумкин овозе ма баланд карда дестам алейкум барсалом ва раҳматуллоҳи баракатуҳу мунис бародар алейкум барсалом салому алейкум созе нака шураҷон мо мардуми панҷ о шерӯи нари панҷ беҳад бародарои бисёр дорум брат беҳад бародарои бисёр дорем бародар ман намегум ки бегали мо хизмат хаманоҳо мекунем футболга меравем имрӯз фардо мемурем гап неста брат хай брат кадмед ки ҳамин хизмат карданин номери картаи ман 936 барои ман барои бобои абдураҳмон акини ҳамин чӣ суме ки я ман худам медонам ки мара ки сум мепартоя о значи бобои абдураҳмон уже сахрани места ҳама шерӯйна часпидо дестай Новокузнец чиба қабул намекунӣ о Новокузнец салом ай Новокузнец шерӯи нар зинда боше шерӯи нар Новокузнец Lexus бародаро 330,000 мондагиам 330,000 310,000 дам эҳтимолш барое ки ҳамин Lexus дачивон хе тупчай кадаге кадме бигираш баракат меёва пух мекунам мега пух мекунам намедонам мумкин айби телефони шумоe брат ай ман хеле бояд набояд бакунам овоз безеб овоз безеб намедонам брат бас кунам мегам гулдона чӣ мегӯ я болга хушру оди карда фаҳмон чӣ гуфтестӣ овозот беҳтаринай гожи безебай салом вахта асли ватани ҳамонро боде қишлоқи сангвор ҳай ба панҷ омадагем мақсад ай сангворе вай панҷа зиндагӣ мекунед конечно мардуми панҷ аксарияташ ҳамун тарафи ҳамун вахиёву ҳамин тавелара ҳай салом бародар алейкум вассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу не дар пеши чизе ҳаст барои аму дар пеш телефону брат ягон чи нест ина чия мемонам озбени ячяка бимонам ки мақсад овоз начаспад яда оз 1 минут бародаро 1 минут овоз 100% гап не шерина гап не овоз хараст мекуна мумкин ай би телефоно боша брат мега овоз хараст ака ахтам фарёд накарди иқа чақчақ нем ака ахтама вай ма дар душанбе брат барои бобои абдураҳмон омадагиам ҳамун дакмин пакмиш ҳамун даводаи бобои абдураҳмона кардесам душанбе даем браҷон 10 нафар ҷамъ кун хута бепул магалда шайтон гулдона мара пад шайтон мега гулдона мара мега пад шайтон мега ки 10 нафар ҷамъ кун хута бепул гулдона гӯш кӯ гулдона ҷони ҷонона гӯш кӯ ман лӯбоҳи барои мара бепулай ҳаст фаҳмиди лӯбоҳи михе алло мегум бепул мара мебаранд ти ғам нахӯ алло тра ҳифзат кунад рост мегӯй 10 нафар чо мекунӣ хута бепул мебаранд баъд шайтон аистай худозада айноми бачаҳои дараи валӣ о шерӯи нари дараи валӣ зинда боше ҳади Гонконг зинда боше шерӯи нар ай Москва ман ай Москва гап нест шерина гап нест шерӯи нари Москва зинда боше салом боше чангас шӯратшо чақчақ шӯратшо гап нест зинда бошине дига видеоҳоро тамошо дорем овозу хай нобуд тобурия дарши овоз додан буги гап нест шерина зезе зинда боши шери нуробод зинда боши коля зинда боши гулдона як гапат бигум ҳамин очата далбоҷо сувор шидагем чихе фаҳмидӣ кисёча ди нахӯяҷа шӯра нобутушаму гулдонаша чорниш намекунам парраи хеле саг мон гуфтам бигира дилша холӣ кунад то кая гам мезана охи агар не чем ҷаме ҷиқимаш га пажизм да ҳамин сайтои ма дуромада наметуна ҳади Гонконг шерӯи нари Гонконг зинда боше Гонконг кӯчаи ҳади Балинса
дафша гулдона дар поён маърuf. Ин гулдонаш кия? Ҳамун ягон блогера, ягон чия, ягон паҳто шу мебинанд ку ҳавайёҳанд. Ҳамун шайтоно аниёра ҳеҷ кам мақсад бандашу ҳавайёҳанд. Мегӯ боши. Хай ҳамун хелиш кардагиё хиту ман медуне кӯмаким шерӯйна. Задагиим мани ҳамин гапзанаша задагиим шерӯйна. Любой мани маша кадмеш ай бини боло гап мезана шапидагишум. Акай кадмеш зура бияйни ай пеш гап занем. Ака чӣ мегӯӣ? Ман ин шери айнояи Нуробод дар райони Камсамобод кадмеш зури биё гап занем. Салому алейкум ака бозори захоба бачаҳои дори вали о шерӯи нар гап нест шерӯи нар зинда боши ҳамат. Зани ҳама каса лайка бизани ҳама каса о лайка ҳамин лайка ки зади одам бисёр меояд. Ҳамин лайк барои чия шерӯи нар? Лайк бар вақте лайка зади дига одамон мебинанд. Фақат ҳамин гурӯҳҳои мухолифа яъне гурӯҳҳои 24 наҳзатӣ ҳамиёра лайк назане ҳама дига ягон чи проблема нестай. Ҳавора вообще тамошошу накуне тамом. Ҳама дарши ништиягай. Вақтуна проблема накуне. Акай шура шери нари ва бугу. Салому алейкум ай Москва. Мо бачаҳои Кӯлоб шерӯи нари Кӯлоб зинда боши ми нав дар Кӯлоб будам. Шерӯ гапу гап зан уя ҷалаба. Медунам хеле аз номи бачаҳои Фархор шерӯи ай Фархор кия мешиносе? Сай Муҳаммада я боксёрае ку муайтай мезана беҳад бачаи зурае. Ай Фархор бачаҳора бисёр мешиносам. Ака қора накун хута пас накун. Хай рост мегӯ хай чикор кунем оқи паҳад вая бичи навистай. Ҳамин бовар ки мегӯям як кора ҳамин як одама ҳамин бигирам вай кунам як чизоид менависам ки ба номи Аллоҳ гуфтиш сар пард вайрон меша ҳамун рӯз то вегара дига сарат вайрон мегарди. Хай аҳамиятшо наметем. Ман ҷияни Зубайдулло мегам бугу. Ҷияни Зубайдулло паҳлавон. О ман додари Зубайдулло паҳлавон. Шӯҳрат ранги ҳамун падари мужикет. Падара мужика рост мегӣ. Падарам натури мужика. Залал ба ҳеҷ кас нарасидагӣ нест. Бародар дар вали акадом номерои Сайнурдин бачаи акаи Сайраҳмон медона номероша медона. Группа бародар ҳамин чӣ номере ки дар кортуна ай бародаро кадом одаме дар кортуна ҳамин Нуробод. Ҳамин Нуробод худ ҷамъият дорад. Ҷамъияти Нуробод дорад. Мақсад ҳамун номерош ҳастай ва дар ҳамин ютуб мондагием вақте ки барои пула ҷамъ кардагем зубора маҳкам кардагем. ҳамунҷа номерош намудагем ҷамъияти Нуробод барои марг мирда барои ҳама ҳамин чӣ ҳамунҷа сум ҷамъ мекунанд. ҳамун номерои авора бигире бинависе ки номерои фалони одам дар кор мумкин хича ҳамунҷа биёи унҷа беҳад бисёр обуначиёш бисёранд. Салом ай номи бачаҳои Нуробод. Гап нест Амирҷон зинда боши шерина. Не вазмина вая ман шинохтам охи ки ба шерина. Ӯ ман шинохтам. Акама салому алейкум. Гап нест зинда боши. Алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ака беҳтарин кор мекунӣ. Иншаалло зинда боши. Ака як шери хон як шер мегам хон. Шера да ҳамун чӣ мехонӣ вақти ҳамун чӣ навор шерина. Акай Муҳаммад Рофе ба пеш. Гап нест шерина. Зинда боши. ҳаматуна Аллоҳ бузург нигаҳбон бошад. Лайка бизанед лайка бизанеда дигарон биёянд шерина лайка 20 лайка. Шӯҳрат ғарм боши хеши мо ба фикрам зиёратчо қадиром. Шӯҳрат ай ғарм боши хеши мо ба фикрам. Бале ман ғармиём шерина. Ман ҳамин оби гарм ки истишидем шерӯина ай оби гарм истишидем дар тамоми Тоҷикистон мора ғармӣ меган. Не ки ай оби гарм ки истишидем ба меган Нурободиву Тайларачигиву ғармиву Тоҷикободиву Ҷиргатоливу ҳамхелиу меган. Салом ай номи худам ҳоҷӣ. Гап не зинда боши шерина. Салому алейкум аз Санкт Петербург. Я ғариби танҳо аз Муҷихар. Бародар Муҷахарфа видео кардагем. Ай Муҷахар раҳи болора ҳамхе видео кардагем навор кардагем. То болои район ҳамхе мерай беҳад манзараҳои зур кардагем. Иншааллоҳ ҳамин шав монтаж мекунам пигам мепартомаш навора мепартом.
ай Челябинск, салом ба райони ба пеш бобои харб. О Челябинск, Челябинск, шерои нари Челябинск зинда боше. Ака кӯшиш кун дар эфир. Салом алейкум, ай номи бачаҳои район. Не мо нурободием, хай канем нурободием. Барака даст касбу кора. Ака рафти Аллоҳ ҳама вақт. Гап нест шерина, гап нест ағои ман. Айғарм Давлатбек ай. Мешноси? Мега тағои ман Айғарм Давлатбек ай. Давлатбек ки боша шерина? Давлатбек. Дора шура. Овоз мега пух дора. Намедонам охи барад ҳама стенҷ, ҳама 100% ай. Чи акам бобо кан дар куҷоай ака шерои на қатъи бобои кан нестам, ду мошин нестам. Ҳамун мақсад як ҳамун чихел одами зур гуфт ки бара бобои кан ла бигӯ тобаи нақсҳо куна ҳамин корош даст бикаша. Хай намедонам, ман нестам хай дигар шерои на. Мақсад чихеле уже мардум ақорати бисёр кардаистам, ман ниятам дигар чизе, одамо дигар чиз мефаҳманд, ақорат мекунанд. Чӣ дар кори айронам баъд дигар нестам, тамом. Қатиш нестам, карочи. Одами хуб нест, эфир дагам мезанам, бобои хан одами хуб нест. Салом алейкум, Иркутск. Тарафи ноҳияи Рашт бара навор кун. Ноҳияи Рашт, Лахш, ҳама ҳамуҷора навор карданем иншаалло. Камтар ҳаминҷа кор дорем барои бобои Абдурахмон занг задагиян. Барои ҳамун мадагем ҳамин коро ки бучид иншаалло навор мекунем, ҳамара мекунем. Ай тарафи Иркутск, шерои нари Иркутск. Гап нест, бачаҳои бачаҳои нуробод дар Иркутск бисёранд. Як бор таъриф Рашт бара гап нест. Салом, ай номи ҷамоати Хумдон. О шерои нари Хумдон буда ҳаминҷа ку. Салом алейкум. Барои 89 89 гап нест. Панҷ шинос дорем. Раҳим, Бедил, Суҳроб, Тенис, Дегаи, Палвоно, Баҳамад, Нуробод ё барори кор. Имсол тай чанор беҳад бародар обод шидагиан. Номи чи ай? Магомед. Магомед тай чанор беҳад обод шидагиан. Бачаҳои акай Хайбар худо падарашона раҳмат мағфират кунад, шоистаи ҷаннат кунад. Беҳад тай чанор обод шидагиай. Ҳама вақт ҳамихе чи ай? Ҳама вақт постоянно гарячий ай. Ҳамин лӯбоҳид мера акай Комил. Акай Комил авқотҳои зури зур мекунӣ. Ҳамин гулияшам мезанӣ. Бовар ки дам мегирӣ сояи ништияк ҳамуҷа мешинӣ. Ай номи Оби Лурд. Шерои нари Оби Лурд зинда боше. Оби Лурд. Ай ҳамин чӣ? Ҳамин райони нав ай ку? Ҳамин райони нав ай ҳамин боло домсоз кун ай ку? Номаш чи авая? Ҳаминҷа Душанбеда домсоз мекуна. Ай номи бачаҳои Ваҳдат зинда боши шерои нари Ваҳдат. Ай номи Оби Лурд. Вай ай Хумдон ай куҷо ай ҳамин домсоз мекуна ку? ҳамун ганда хизмат кард. Ҳамин оператсияи бобои Абдурахмона поли ба кала гирифтак. ҳамин кия Умеди якай Раҳмона роӣ кард намоянда. Духтурорам даже оварда гуфт ҳамин чизе ки меша айшоти худам. Аллоҳ нигаҳбонаш боша. Магомед Билол. Ай куҷо бинавӣ Магомед Билол мега акай Шурая Ҳоҷи Раҳмона камера накардӣ. Бобо кадом Ҳоҷи Раҳмона? Маълим Ҳоҷи Раҳмона? Нони Нуробода мезанӣ бовар кун дам мегирӣ. Тухчи ба пеш, тухчи ба пеш. Салом алейкум. Тухчи ба пеш. Зинда бош шерои нари Тухчи. Салом алейкум бародар. Салом алейкум Аббос нест ку? Аббос. Дар корша Аббос ҳам меорам шерина. Аббос дар чи ай? Аббос касали сахт ай. Аббос беҳад касали сахт ай. Дар чи ай? О ҷои касалои шиш ай ку? Тарафи Ваҳдат мерай ҳамуҷа дай. Бачаи Дониёро меги мега. Дустмурод. Ҳоҷи Дустмурод, бале. Ҳамун чи осике ма. Ҳамун эфира осике иҷа эфир садо додеста. Аному Ҳоҷи Дустмурод. Ҳоҷи Дустмурод вақте ки бобои Абдурахмон овардем, врачоро пешакӣ занг зад. Ҳамун врачои худшуна занг зад. Бовар ки ганда хизмат кард. Ҳамин Ҳоҷи Дустмурод беҳад инсони хуб ай. Да ҳамаи кор ёрдам мекуна.
вақте қатъиями вай нисбат ба чора мусобиқа меовардем даҷи даҳа мусобиқаҳо мебурва суми зур медод барои бачаҳо суми гарен ёрдам мекард да ҳамаи кор ёрдам мекунад вай думша намегиранд не ки да ҳамаи кор ёрдам мекунад ҳоҷи Дӯстмурод маълими ҳоҷи раҳмон беҳади инсони зурай маълими ҳоҷи раҳмон беҳади инсони зурай бовар ки маълими ҳоҷи раҳмона вай ба навор гирифтанӣ будама бо гуфтам хай вай накуна оли розигӣ бута оли ҳамаша иншаалло ҳамаша ҷамъ мекунем медони ҳами кадом одамое ки дар кор на кай мебинешу иншаалло насиб боша нам барем зинда бошем бобои Абдураҳмона мегирем ҳаҷ мебарем ай ҳаҷ вақте меёремшку дар тай чанор ҳамин я оши калон мемунем я дега оша мемунем ҳамара файрод мекунем чӣ мусфеди хидна мерам ай хуношу мегирем меёрумшу ҳамара мешунем я ташкили конкрет намекунем я сиёнкаям хе зур ҳами одамои калонсола ҳамара набанавор мегирем иншаалло насиб карда боша ҳамин кора мекунем нам бирем зинда бошем шӯҳрат падарам Саидхоҷа Айпандовчӣ додари Саидраҳмон Паҳлавон бачаи Саидхоҷаи Пандовчигиён бародар Магомед бародар ҳамин ба филм ки уже ҳамин гапҳо маълум шидестай ҳамин хеле барои бобои Абдураҳмон ба филм мана занг задӣ гуфтӣ ки ман Айнуробод міне чандин соло шид дар ҳамин чӣ зиндагӣ мекунам дар Душанбе зиндагӣ мекунам ҳаҷша ба кала мегирам ҳамин бобои Абдураҳмон ҳаҷш дар калаи ман агар хато накунам ҳамун худат бошӣ агар ҳамун худат бошӣ бинавис ки ҳамун маям даже ташкилиша мега ба Валлоҳ Хасан ташкилиша мега ба кала мегирам гап нест шерина гап нест шӯҳрат номерота ватсапа ай куҷо бигирам мегӯи занро бизанем ки корро мебарам 937 66 17 66 номерои ватсап май ҳамин кадаме ки давоша 937 66 17 66 номерои ватсап май занг зад ҳамин интернет мондагишунам да агар тикток дошта бошед тикток бобои қанд точка шӯҳрата тиктокам дар тиктокам ҳаста номером брат ҳамун ҳоҷатхона дар дури намемона гуфтам баня шакардем шерина баня маняша ҳама шакардем ништияк хуна пуна тамоми чиз гуфти да 2700 собун қариб ши курпаву курпача тақсари полин ҳамара нав кардем ҷогаша ҳамара поли нав кардем гуфта туалета нав гу не шухрат туалет ман нав нака ҳами ҳозир ҳами хубае ки мерам мақсад чӣ хеле мерам миём ба пои хидам созайда уже ҳамара мақсад моз рӯшо меқапа азёд кардагия ба қади девор мерава уже сима меқапа мерава ҳами аҳамият дорушо дар сим як шлангае ану шланга вақти зимистун гуфтам ки шланг барои чия бобои Абдураҳмон мега ин шланг вақти зимистун сима меқапам дистам мечаспа мега вақти торат мекунам дистам мечаспа ҳамин шланга меқапам ба қади шланг мерам дистам мечаспа шерои нар гӯш кунед чӣ мега бобои Абдураҳмон диде барои ҳамун кадаме ки ҳар куҷое ки бошед намозотна тарк накунед чӣ душохазамина сиёка кардагим брат ҳамун боло ба навор гирифтагим раҳи нав ҳамара кардагим да чӣ гуфтем перевале уҷа ҳама перевалайда перевали ҳамун болои чия тутхора да ҳамунҷа рис чид мошин мига мошин кле чид я мошини бародар қатӣ рафтем дига дарши навор карда натунистем ин наворо ҳама ҳастай монтаж мекунам пигам мепартом раҳи нава боло қатъия раҳи нава ҳавай монтаж мекунам мепартом мане чӣ душохазамин ваъда номи бачаҳои хумдон салом айноми бачаҳои хумдон гап нест зинда боша бачаҳои хумдон акай шӯҳрат ба пеш раҳмат шеринар акай шӯҳрат зинда бошӣ гап нест бародар аллоҳ тира нигаҳбон боша саломат бошӣ брат сабоби мусфеда мегирӣ иншаалло адрша аллоҳ бута брат мусафеда ку бародар як гап ту бигум ман ахирам ягон кор накардам мусафеда аллоҳ худаш рис шайку баном пеш кардага ҳамин масҷиди навай ку ҳамин хе дуровардимш ҳама шинохта жӯе намози ҷама буд ҳамин намоза хундем ку бурмадем توبه کردن خودم خیلی ریشم چه که دکیسه چه که پلای کو نمیخوای
درصد صد اینه میخی مردم لغت میکنن با نام خدا. الله داد، الله خیلی رزقش الله داد. اگه یعنی خیلی نمیبینه در پیشش پنج نمود اوقات هر روزا رزقش الله داد. اگه غیر بابای عبدالرحمن نخره فقط در حقش دعا کنه، خدمتش کنه، خدمت. شهرت من قطعی نداشتم کی با کلا میگیره گفته زن چو کده برادر مگامید شهرت من قطعی گپ زدودیم. دیدی شما به دسته برادر اینا برادر انمی چیه نومش اینجا مگامید نایستگه انمی مگامدی برادری ما برادرو وقتی که ما نوار گفتیم بابای عبدالرحمن زنگ زد گفت که حج بابای عبدالرحمن در کله خدم من خدم بابای عبدالرحمن حج روی میکنم. اگر ای چند جای منطقه دیگه جو زنگ زدن گفتم برادر خدت که جو میشه گفت که من این رو بودم پیش زندگی میکردم حوزه شامل زندگی میکنم. برای همون نمرش سخرانی که اگه برادر ان شاء الله با هم رسول الله زنگت میزنم. شوران اکه شهرت خداوند نگهبانت گپ ندارم الله تام نگهبان باشه. من خواه رفتم گپ نیست برادر. خب خوش سلام علیکم برادر. علیکم مهربان عمری دراز پر برکت نصیبت کند. دائما سربلند و خوان‌آباد باشی. رحمت برای ویدیوات. هزار رحمت برات هزار رحمت. زنده باشی مهنت که نویسی زنده باشی. خداوند دو دسته انتظاریم. گپ نیست برات گپ نیست. الله همه تا حفظ کنه و نگهبان باشه. 93 نفر یا لایکی بزنه اگر با افیر آدمای بسیار میان مقصد معلومات برای بابای عبدالرحمن در همه میرسه. هر کاری میکنیم از برای الله میکنیم برادر. هر کاری میکنیم. حاجی معروف چی با ستوریز کدای من همو کیا آخی براد همو یا دختره همو یا بلوگره قرباقه اویش نویستم گو کی زده تمنه وپروس و من ایسا قرباقه اوی خانده مکمل اکی شناخته در را گریفته ویدیو کرده ویدیو را مونده که خدا زده کش ویدیو شا گریفته و گروه های مخالف یعنی که گروه 24 همو گریفتن صورت ما را گریفتن یا صورت دیگر را موندن خدا زده کش داوی زیاله نویست در تنکا زیاله نویست خدا خود چه زدش. اینی خاکور هیچ کار دیگه نیست. حاجی معروف جورا من خودم گفتم وای که برای همون خوابی خوش برادر. جمعیت نورآباد بله جمعیت نورآباد کدوم یکی نه 70 چند نفر حاضی کدوم یکی ای نورآباد در جمعیت نورآباد آبونه شه برادر. در همون جا من نمرش در نواری چهارم قسم چهارم و فکر موندگیم در همون جمعیت نورآباد بدروی آبونه شه در یگان مرگ مرده دستگیری یکدیگر باشه. شیرینه دستگیری یکدیگر باشه. خوبی خوش گم نیست اکه التماس همو بندی غوز آخه میگه هم سیم او سیم هم همونه میبرداره براد او سیم اوجه بابا چوت که خودش میره میویا همین که میگه خرک چشمان طوری که میگه چخله که با همو کن ترگاه میقپاگانه خیلی سلامتیش سازی سر فویزه. بله این نورآبادم براد این نوحیه نورآبادم امریکان این نوحیه نورآبادم سال 94 در اینترنت نورآباد میخوندیم. شهرت تو کودک بودی بسیار پیش ما می اومدی زنده باشی گم نیست. بله براد ما در اینترنت نوحیه نورآباد خوندگیم 11 سال در اینترنت نوحیه نورآباد خوندگیم براد راست میگوی. گپ ندارم نورآباد سیونکا میکنی گپ نیست شیرین زنده باشی الله نگهبانت باشه. باور که هم قومی نویسن برای همین سیونکات ای چون جو میگن هر یا جو میگن همین ادمی بابای عبدالرحمن هم هیچ جو نشیده است یگون کار کرده. خیلی گپ چه برادرها کدوم که در جمعیت نوحیه نورآباد وای نیسته بدروی آبونه شه در همون واتساپ گروپ واتساپ چی پرابلم که شد در همونجا سر از گپ میزنن. اگه خود یگان مشق میکردی برادر من قریب 10 کرات 14 کرات چمپیون تاجیکستان در دویدن ده
شوراجان الله خدا اهلی اویلتا پدر و مادرتا سخن بوده گاب نیست براد الله شما را هم حفظ کنه و نگهبانتون باشه زیارتشو گاب نیست التماس برادر من یک جوره داشتیم گروه 24 تماشا میکرد اینا بینید کسی бале бародар ини магомед билоло гуфтеста ки я бародари ман ҳаму гурӯҳоро тамошо мекарда ӯ гурӯҳи бисёр хачу я шайтонам падана алатоами инаму ки муҳиддин кабирӣ ини иқболгӯлш меган уну далбаёб уну ашури калбар ҳавора меган ҳавора абсолютна тамошо накне ва ё ами мозотна то метан чӣ хеле ами пададан ами мелақалақидан мегӯяд да ӯ пул омадан мегира мақсад унуму ай эрон сумшу метана ҳар гиҷо сумшу гред мекунанд уже аратр шидагия га мезанад мост навайрун мекунад шигронаи тенҷи аби ҳами ну гиҷои ҳами тоҷикистон мефора ҳами кор ку меҳнат ки иншоалло рустамиёи мехри мегарди шигронаи тенҷи мекунем вообще бачаҳои нуробод имина бачаҳои нуробод ҳаму гурӯҳро илтимос тамошошу накуне ки ози вазъият камтар ва иждага тамошошу накуне абсолютна ҳами дидишу бигид неинтересниш ки оуҷа се нуқтаи ку медрои се нуқта неинтересниш куне вообще тамошошу накуне гурӯҳи бисчора айноми тоир салом шермард тоир гап не зинда бошӣ шӯраҷон аълои меҳрубон қувва аз тавониятро зиёд кунад доим пешравита бошад гап нест бародар брат брат номта ҳами конкрет мондагӣ будай зинда бошӣ брат айноми тоир салом салому алайкум бародар сози хуби бобои абдураҳмон соза иншааллоҳ ҳами гапи чап дар бораи бобои абдураҳмон рафтесай бобои абдураҳмон 100% ништи ягай паспорти хориҷиша карда мол дар мошина ҳамун сурати чиш паспортшам иншааллоҳ бурмадаги я бародари мо инҷа қурбон буд қурбона гуфтем пага паспортша роӣ куна мегирем виза пиза ҳамаша чотки мекунем яксола виза мезанем ки мақсад чӣ хеле вақт муайян неста оли мақсад одам барои ҳаҷравӣ бо одам ёфтан дар кор ҳамун вақтша муайян мекунем кадаме ки раҳкия ай россия мерава ай ки ҷое ки мерава мерем иншааллоҳ дар ҷидда якҷоя мешем ҳаҷ мекунем бо якҷоя мегардем меем иншааллоҳ ай ноҳияи нуробод ай райони кӯҳна камсамолобод ай ҳамун ҷоям ай райони кӯҳнаям бародар бобои қан зиндаи қатъи бобои қан ду мошчид нестам бародар қатъи бобои қан нестам вақта бародари қадрдон гуфт ки бара бобои қан бигӯ тобаи насҳо куна ҳами корош даст бикаша хай вай даст намекаша дига вай дамроҳ рафтагия зинда бошӣ шербача камсамолобод салом бачаҳои фархор аз ғарибӣ гап не зинда бошӣ шерина алло нигоҳбонот чува иқа менависӣ сем салом алек намег бародар бахудам кадмера ҳамҷа дидам саломша алек гирифтестам шарофиддин сайфиддин о шароф паҳлавон шароф зинда бошӣ шарофҷон хондестам шарофҷон тра хондестам зинда бошӣ шерина масалан бародари тоҷик чӣ шид бародари тоҷик бародари тоҷик видео кардаги будам хайр аввал одам бояд як чиза бифаҳма ба видео кунад бародари тоҷик 100% аллоҳ нигоҳбонаш бошад ягон чӣ гуфтанӣ нестем барои бародари тоҷик қатиш ҳами ду бор ба телефон гап задагем бародар ҳаваям айрӯи ҳами бобои қан мара шумбинӣ кард айрӯи бобои қан агар нема дар ҳаётам ҳеҷ чиқа мара шумбинӣ намекунад иншааллоҳ баъд ба худо масъала рафаст нумшуна ҳахе нумемуна бародароя чӣ ту мегум гӯш кунӣ ҳами як гап мегум ҳами як гап ту мегум конкретна ҳамат гӯш кунед барои ҳамат важнияй ҳамин одамое ки нумотуна ҳар хену мемуне ку ҳар хену мемуне дар ҳар хеги ҷо медурӯ мегӯ нумо митай утай фикр накуне ки нумоту дигар ба номи аллои хекум хайма худа медунам чизе ки ман медунам худа медунам
ҳамхе мезана ку дар гиҷо ҳуиш кардагӣ ай кадом точка ҳуиш кардагӣ ба кадом номер ҳуй кардагӣ номер дар киҷо харидагӣ ҳамаш мебурояд дар кор бошад. барои ҳамин ай ҳамаи чиз эҳтиёт шавӣ бародаро, ай ҳамаи чиз эҳтиёт шавӣ. мақсад дар ҳамин система мо ҳастем, моро файрод мекунанд унҷа, ҳамаро мебинем. барои ҳамун эҳтиёт шавӣ бародаро, имина бародарои ман эҳтиёт шавӣ. зинда боши шербачаи Камсамолобод. гап нест шерина. масъалаи хайр уфтед. салом алейкум ака. алейкум вассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. машааллоҳ. Саъдӣ гап нест, зинда боши Саъдӣ. Американ гап не, американ мехоҳад. бародар Қатиб бобои Қанд чӣ проблема кардем? ман проблема накардам бародар, ман дар ягон ҷо проблема накардам. бобои Қанд проблемаи калон кардагиай, проблемаи бобои Қанд кардагиай. агар навор кунем мумкин бидраҳам. хайр ман хеле бача нестам. ҳама вақт аъло метарсем. дар пай бадӣ ягон кас нестем. баъд ба худо дарши мебини. оли давай дар як комментари ман навистаку мега охири киноро бине. иншаалло охири кинои мо аллоҳ моро ҳитна барои ростем. охири кинои хича оли мебинем чи ай. хайр намихели гапа чап. шароф чокади сози тенди саломатиё созай. хати ҷонон ҷидо шид. хати ҷонон бобои Қанд бисёри ҷонон. ҷонон шукар кӯ намедонам шукар чӣ гӯяд. худованд нигаҳбонат бошад. гап нест, аллоҳ нигаҳбонат бошад. саломат бошӣ. Сабриддин Сафаров, аллоҳ нигаҳбонат бародар. айрангу маълума акаҷон одами иншаалло гап нест. Саъди Давлатов гап нестай. аллоҳ нигаҳбонат. бародаро бобои Қанда дига метоне ки барои ман савол натен. ҳамун инсона чизе ки буд ҳар рекламаш мекардам дар тамоми тикток, инстаграм, ман сайтҳо бисёр дорам. ба ҳама фақат ҳамин мегирифтам, ҳамин истори ҳамин вая мекардам. ҳамин охи ҳамин чӣ дар кор, ҳамин ақорати бисёр, ҳама лаънат охи ҳамин лаънат. ҳамин ай ҳазор ка лаънатат бигам яктай ҳавай мумкин ба худоро боша лаънат мезанад ба он хеле мешавад. чапагардун мешавад. барои ҳамун эҳтиёт кардан дар кор, ҳама вақт эҳтиёт кардан дар кор ки дуои баъдат кад менакунам. аллоҳ сози ҳоҷиш. алҳамдулиллоҳ шарофҷон, алҳамдулиллоҳ. брат Саидо Саъдӣ, брат гап нест, зинда бошӣ брат. зури бобои Қанд ба қаланди ҷонон нарасид. бобои Қанд ҳозир маладесай, шишта гирья кардестай, корои хуб накардестай. фаҳмиди шерина? бобои Қанд маладесай, шишта гирья кардестай, корои хуб накардестай. фақат корои каҷала кардестай. хай амихелӣ. хай бародаро, аълои бузург ҳаматан нигаҳбон бошад, зиндаву сарбаланд боше. иншаалло бо пага эфира ҳамин соатҳои бо ҳамичени сарш метем эфира. аллоҳ ҳаматан нигаҳбон бошад, зиндаву сарбаланд боше. кадмед ягон гап чап дохторши марҳамат ки эфира мекишем. аллоҳ ҳаматан нигаҳбон бошад бародаро. гап неста, аллоҳ ҳаматан нигаҳбон бошад бародарои Нурободӣ, кадоме ки ҳар куҷое боше аллоҳ нигаҳбон бошад. имина махсус шербачаҳои Нуробод дар ҳамун навори чорumi мо бидроед дар ҷамъияти Нуробод обуна ше. дар ватсапшон бидроед бинависен, обуна шен. мақсад дар ҳар як марг мардае ки мешавад проблема нашавада резка бигиред сарҷам якҷо шен корт набуд кунед. чӣ проблемате ки мешавад? худо нигаҳбонат ҳоҷӣ. гап нест, аллоҳ нигаҳбонат. аллоҳ ҳаматан нигаҳбон боша, зиндаву сарбаланд бошен. паноту ба худо. ина мо эфира мекишем, завешид эфир мекунем. гап нест, аллоҳ ҳаматан нигаҳбон боша.